бародарои азиз, сурате ки дар инҷа мондагиам, ин бародармон Азорбеков Суҳайлӣ, зодаи ноҳияи Ванҷ, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Соли таваллудуш 1986. Санаи 21 октябри соли 2019 тақрибан соати 8 аз Владимирский област город Калчугино ба тарафи Москва рафта бедарак мешавад. Ягон бор дар алоқа баромадагӣ нест. аз барои Аллоҳ барои ёфтанаш дастгирӣ кунед. аз бародарое ки ин навора тамошо кардестанд хоҳиш мекунам барои ёфтани ҳамин бародар Суҳайлӣ кӯмак расонед. рақамҳои телефоне ки дар инҷа мондагиам, ин рақамҳои телефони бародаршонай ва суратҳои ҳамин бародари гумшудаам дар инҷа мондан мегирам. Инчунин аз бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен, хоҳиш мекунам сурати ҳамин бародарро як бор хушрӯ назар кунед. шояд ҳамин бародар дар ягон зиндонҳо қарор дошта бошаву хонаводааш огоҳ набошанд, ё ин ки бародарое ки дар шаҳри Москва кору фаъолият мекунанд, алахусус бачаҳое ки бачаҳои Ванҷ, бачаҳои Язгулон, бачаҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ҳаматон сурати ҳамин бародарро нигоҳ кунед як бор аз наздик. шояд дар ягон ҷо буданша донен, занг занен ба бародараш хабар расонен. иншааллоҳ ки нур ало нур мешаванд. алло нигаҳбонтон бародарои азиз, умедворам навора бетараф намемонед, дастгирӣ мекунед, лайк мемонед ва комментариҳои хуб менависонед.